ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. дар имрӯза навормон 12 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз 19 апрели соли 2023 нархҳо ҳамагӣ аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ва барои рекламаи хонаи худ ба рақамҳои 907 455 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар гардиши фурудгоҳ яъне повороти аэропорт духонага мебошад. дар қабати якуми бинои 5 ошонаи панелии сохти пешина ҷойгир аст. 41 метри квадратӣ балкони дарунӣ дорад. дар техпаспорти хона ҳисобаш намедарояд. бе таъмир. нархаш 450 000 сомонӣ. вобаста ба боло поён шудани асъори хориҷӣ иваз шуданаш мумкин. савдо ҳам мешавад. дар якум ошона ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, боз такрор мекунем. дар бинои панелни ҷойгир аст. дар якум ошонаш таъмир надорад, бе таъмир мебошад. марҳамат. ва нархаш барои харидорҳои аниқ албатта ки савдо мешавад. ду хонага. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Гачак. заминои нав мебошад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона дорад, бе таъмир ва нархаш бошад ҳамагӣ 160 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2380 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, фурсатро аз даст натиҳед. ҳамагӣ 160 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шуркул. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. нархаш 165 000 сомонӣ. муомилаам мешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон барои маълумоти бештар муроҷиат кунед дӯстони гиромӣ ва хотиррасон мекунем ки дар рӯи экран сёмкае ки мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо дар навор ускорид карда мондагием. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорения ба пуррагӣ тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони азиз. ба шумо ҳамин видеоро ба пуррагӣ рӯй мекунанд. мо аз сабабе ки навори рӯйкардагиашон каме дарозтар мебошад, ба пуррагӣ монда наметавонем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, пеши беморхонаи Пахтакор ҷойгир аст. 3 дар хона дорад. ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ҳамаш ҳаст. 1.5 сотиқ заминуш, падъабой тайёрия даруни хона, абою ламинатша мекунем мегӯяд соҳибаш. нархаш ҳамагӣ 209 000 сомонӣ. маршрути 45 ва 56 меравад. об ва барқ ҳама вақта. мактаб Садиқ наздики 18, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, мегӯяд соҳиби хона. роҳ то хоная битон кардагия дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ва рақамҳое ки охирашон 0416 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, ҷамоати Шаҳрак дар маркази ноҳия ҷойгир аст. 8 сотиқ замин, 2 дар хона дорад. ҳоҷатхона, таххона яъне падвал, нонбой дорад. тайёрай ба ҳамаи шароитош. 8 сотиқ замин. нархаш бошад 520 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар ноҳияи 5, ҷамоати Шаҳрак дар маркази ноҳия. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед ҳавлия ҳам заминаш калон аст ва ҳам шароитҳои хуб дорад. ва тамошобинони гиромӣ, сёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. тамошобинони гиромӣ, пеш аз давомтии навор хотиррасон мекунем ки Dom TJ саҳифаи худро дар Instagram ҳам низ дорад. ман ссилкаша дар комментария ва дар описания видео мемонам. ҳатман даромада обуна шавен. дар Instagram метавонед поискда dom.tj1 нависен. саҳифаи мо мебурояд. ҳатман обуна шавен дӯстони азиз. мо бошад навора давом метиҳем.
участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор ҷойгир аст. Дар участкаи Арча 9 сотиқ замин мебошад ва нархаш 65 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран рақамҳои Россия WhatsApp доранд. дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки аз рӯи сурату навор маълум аст, замин гирду ба гирд маҳкам мебошад, дарвозаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Қазоқон ҷойгир аст. бинои 16 ошхонага хона дар 15 ошхона ҷойгир мебошад. 69 аз 132 метри квадратӣ духонагаи полноценнӣ, яъне сетатреза дорад. рӯ ба рӯи роддомда ҷойгир аст. айни замон сохтмони бино рафтааст. дар 8 ошхона расидагии сохтмон худи бино бояд 16 ошхонага шавад. сари 1 метри квадратиш ҳамагӣ $435 срочна фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи хона дар умум $3154 мешавад, яъне 329 000 сомонӣ. сари 1 метри квадратиш $435. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Файзрес, номи пешина Юмсуроқ. 7 сотиқ замин, 2 дархона, баня дар 19 ҳаст, ошхона, газхона алоҳида дорад. хонаи асосӣ падвал бардоштагиай, нархномаш 150 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чӣ хеле ки мебинед, дар хона даромада зиндагӣ карда мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин ва 6 дархона дорад. ҳамом, ошхона, тапчан, таххона ҳамаш ҳаст. бо таъмири замонавӣ таъмин аст. об ва барқам низ дорад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи хона бошад 470 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир аст. деҳаи Дарёбод. 3 сотиқ замин, 3 дархона дорад. ошхона дарунда, яъне кухни дарунда, фундаменти веран кат мешавад. тагш падвал, баня бо дарунда тайёрай, берунужда бо баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. гирдаш маҳкам мебошад. барқш ҳамавақта, обам дорад. нархаш 310 000 сомонӣ. мефурӯшем мебелҳои кухнӣ меистад ва бо квартира дар шаҳри Душанбе алишам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, сиёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан. мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав дар марказ ҷойгир аст. кӯчаи Солеҳ Мирзо 18. 5 сотиқ замин дорад ва 2 хонаи дуҳуҷрагӣ. дар яктояш 2 мошина дорад. нидастроенӣ, ҳамом, ҳоҷатхона, дарахти мевадиҳандаи биҳӣ, анор, олуча, ангур ҳамаш ҳаст. нархаш бошад 4 800 000 рубли русӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. 640 800 сомонӣ мешавад бо қурби сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент дар деҳаи Хамиртеппа ҷойгир мебошад. 6 сотиқ замин ва 8 дархона дорад. нархаш 400 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои Россия мебошанд дӯстони азиз. об ва барқ ҳаст мегӯяд соҳибаш. документош 100%. агар лозим бошад документошам суратошам мепартом. 6 сотиқ замин ва 8 дархона. боз арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз.
ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.